ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ба кулли тамошобинони шабакаи калиди асрор ва ба кулли тамошобиноне ки алҳол моро тамошо карда истодаед. Касе ки дар шабака обуна нест, ҳатман обуна шавед ва ҳамон колокольчикро зер намоед. Фаромӯш накунед, то ин ки ҳар як бори навор мекунем ба шумо якумин шуда мебарояд. Ва аз ҳаматон хоҳиш мекунем худи ҳозир ҳамин навора дар одноклассники, имо, ватсап ва кадом сайтҳое ки медонем паҳн намоед. Як писарбачаи тоҷик дар шаҳри Москва аз олам чашм пӯшид рӯзи 3 ҳамин октябр. То ҳол дар морги Москва ҳаст. Ва хоҳиш кардам ки ҳамин дар интернет нашр кунем, то ин ки падар, модар ягон авлоди ҳамин ҷавоне ки шиносанд, мисол ҳамин ҷавонро ба Тоҷикистон баргардонанд. Ана ҳамин аксаш ҳаст, ина ному фамилияш, камтар акс хиратар аст. Шояд ки аз ному фамилияш бишиносен. Соли таваллудаш 2001, ҷавон писар. Бозам хоҳиш мекунем навора паҳн кунем, то ин ки хештаворои ҳамиё пайдош кунанд. Бозам худованд нигаҳбонатон бошад. Бозам дуо мекунем худованд ҳар як ҷавони муҳоҷири тоҷикро дар шаҳрҳои бегона нигаҳбон бошад. Хоҳ тоҷик аст, хоҳ афғон аст, хоҳ узбек аст, касе ки бошад, худованд нигаҳбонашон бошад. мега агар як муҳоҷире ки ай ватан дур аст, дар роҳи худо бошад, 5 вақт намозша хонад, вақте ки аз олам чашм мепӯшад, ҳукмаш ҳукми шаҳид дорад. муҳоҷиро вақте ки дар муҳоҷиратӣ аз олам чашм мепӯшанд, онҳо яъне ки шаҳид мешаванд дар роҳи худованд. медонем аз камрасоии зиндагӣ муҳтоҷ ҳастанд, ба ҳамин сабаб рафта дар шаҳрҳои бегона кор мекунанд. худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад. бозам навора паҳн кунем, то ин ки ин ҷавонро дастрас кунад. худованд нигаҳбонатон бошад. ва ба лайку дизлайки шумо коре надорем. бисёриҳо мегӯянд ки чаро дар ин дизлайк монд. як бародар низ хоҳиш кард ки дар видеои оянда гап занем, чаро лайк мондан. хоб касе ки дизлайк монда ба он маъқул нест, касе ки лайк монда ба он маъқул аст бародар. ин ҳамин қадар кор аст. худованд нигаҳбонатон.